ин ҳавлии дуошонагаи фурӯшӣ дар Гипразем маҳаллаи Пахтакор наздики роҳи Калонда ҷойгир мебошад ва иборат аз 1,5 сотиқ замин, 5 дар хона тагуш полни падвал аст бо таъмири нав ва замонавӣ таъмир мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Сар мекунем аз суруға. хона дар Гипразем ҷойгир аст. аз ин тараф бозори Вориси Сомон, деҳқонбозори Гипразем, инҷо заправкаи Тоҷирон, аз ин тараф Навбаҳор, аз ин тараф роҳ ба сӯи поёни политехникум ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба мана ҳамин гардиш медароем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 1,5 сотиқ замин ва 5 дар хона мебошад. бо барқ ва оби доимӣ таъмин аз дӯстони азиз. фишори обам баланд мебошад. оли аз дохили хонаам фишори оба ба шумо нишон медиҳем. чӣ хеле ки мебинед бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. баъд аз таъмир оли ягон кас дар ин хона зиндагӣ накардагӣ аст. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дӯстони азиз, дар наздикии хона албатта мактаб, масҷид, мағозаҳо беҳисоб. ва чӣ хеле ки гуфтем фишори об аз дохили хонаам нишон медиҳем. фишори об баланд аст. нархи хона 1,399,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамон барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.